салом дӯстону подписчикон, як хабаре дорам баҳратон. чуноне ки медонед, дар рӯзи ид дар Ҳисор ду тифл дар дарё ғарқ шуда буданд. хушбахтона якеро наҷот доданд ва дигареро мутаассифона натавонистанд ки наҷот бидиҳанд ва тӯли чанд рӯз боз дар ҷустуҷӯи ана ҳамон тифлаке ки ғарқ шуда буд дар ҷустуҷӯи он тифл буданд. хушбахтона тифлро, яъне Абдуллоҷонро ёфтанд ва дафн карданд. ман бо модари Абдуллоҷон ҳам суҳбат шудам. гуфтанд ки мо кӯдакро ёфтем ва ба хок супурдем. дӯстони азиз, чӣ гунае ки медонед, аз даст додани фарзанд ин сахттарин дардест барои ҳар як волидайн, барои ҳар як падару модар. вақте ки як ҷои фарзандамон дард кунад, тамоми вуҷудамонро дард фаро мегирад ва чӣ кор карданамонро намедонем, дар куҷо худро ҷо карданамонро намедонем. ҳоло он ки аз даст додани фарзанд чӣ қадар дарди сахт аст. ва ҳама он нафароне ки дар ин рӯзи сахт, дар ин рӯзи вазнин дар бари ин модари азиз, дар бари модари Абдуллоҷон буданд, бо суханҳои зебои худ ҳамдардӣ карданд, дилтиӣ карданд, бо суханони хуби худ тавонистанд ба ин модар каме ҳам бошад қувват бахшанд. ба ҳамаи ин нафарон махсусан ман миннатдорӣ мекунам. ҳама он суханҳое ки нисбати модари Абдуллоҷону Абдуллоҷон яъне дар зери видео шумо навистед, модари Абдуллоҷон ҳамаашро хондаанд. аз ҳамин сабаб бароятон як бори дигар изҳори миннатдорӣ мекунам. бовар кунед, ҳангоме ки ман ҳамдардии шуморо, суханҳои зебои шуморо ҳангоме ки ман мехондам дар зери видео, аз ба ҷои он модар ман қувват мегирифтам. захми инсонро ҳамин як сухани хуб даво медиҳад. аз ҳамин сабаб дӯстони азиз, нафароне ки дар ин ҳолат меафтанд, ҳамеша бо суханҳои зебои худ ба он шахс даво бахшед, дилтиӣ кунед, дастгирӣ кунед. бовар кунед, ин як қуввате ҳаст барои ҳар як шахси дардманд. ва як хоҳиши дигар дорам ки даст ба дуо бардореду дуо кунед, то ки ин фаришта, ин тифли бегуноҳ Абдуллоҷон охираташ обод гардад. боқӣ дар паноҳи худо бошед.